бахшида ба иди наврӯз дар муассисаи таълимии умумии ғайридавлатии Паймон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ устодон ва хонандагон иштирок намуданд. Хонандагон рақсу бози суруд ва хони наврӯзӣ кушода наврӯзро истиқбол гирифтанд. наврӯз ҷашни аҷдодии тоҷикон буда мардуми орёнажод онро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. Хонандагони муассиса дастархони 7 сину 7 шин ороста бо таомҳои миллии халқи тоҷик хони наврӯзиро таҳия карданд. таоми маъмулии наврӯзӣ ин суманак мебошад. Занону духтарони тоҷик дар арафаи иди наврӯз суманак мепазанд. Духтаракон низ дар чорабинӣ суруди суманакро сароиданд. ба қайд гирифта шуда беш аз расиданд. кӯшиш доранд ба ин кишвар муҳоҷири Туркияро роҳ надиҳанд. Чанд нафар аз ин муҳоҷирон ки дар қаламрави Юнон қарор Авсуд дар мактаби таҳсилоти умумии шаҳри Хузанд имрӯз рӯзи Наврӯзӣ мебошад ки ҳамагон хурсандӣ доранд. наврӯз дар баробари дигар муқаддасоти миллии аҷдодӣ аз муҳимтарин ва арзишмандтарин мероси таърихию фарҳангии тамаддуни тоҷикон мебошад. ҳадаф аз баргузории чунин чорабиниҳо эҳё намудани суннатҳои мардумӣ ва пост доштани фарҳанги боюн ёгони халқи тоҷик мебошад.